ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои муҳтарам, балечкои канали Саудо ТВ, мардуми хонахар, мардуми дураи ватан, ҳама кас асозен хубен, саломатии хубай, вақто хушай. имрӯз 31 январи соли 2025 11 та эълон, 2 мошин, 1 замин, 8 хона ҳай. аз либоҷо хона мондагем, тоқи тамошо кунен. барои реклама рақамҳои 9997 ватсапи ма ҳай. ҳамин ватсапи Саудо ТВ ҳай ки 1.5-2 сол шид ки хона савдо мекунем. иншоаллоҳ хонаҳотона ба дили пир роӣ кунен. расмотаромонам бисёрай, подписчикомонам хеле ҳастай дӯстон. иншоаллоҳ дар кӯтоҳтарин муддат Саудо ТВ не ягон релтерай, не ягон посредникай. чӣ нарх мемонен, ҳамо хеле иншоаллоҳ савдо карда метавонем. фақат чикор мекунен? ҳамин навборои ма маъқул бошад дар ҳамон комментария ҳар кадомат хоҳишай ҳаматон 2-3 комментария кунен. маъқул бошад навбор ба пеш нависонен. лайкора бизанен. ҳамин я лайки бепул ҳеч нест. бижихен дар канал подписация кунен. ҳамин я навбора ма бовар мекунен. 2-3 соата тайёр мекунам. нахоҳ я лайк анамонен шумо. огоҳиро бихонед дӯстон азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акай Нозима тавсия метем ки тӯли чандсолаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад барои шумо аз 100 кило зиёд боша. агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳр ноҳияи Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ана ки мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. мақсад ира замин қабул кунема мешавад. ҳамира замини фурӯшӣ бигемам хато намешавад, чунки гирду анаш полни маҳкам кардагӣ битоно барои хона сохтан мақсад рехтагӣ тапа тайёракай ҳавли ҳамворай дар дохили шаҳр қарор дорад. пост гаи шаҳри Душанбеда қарор дорад. срочна фурӯшӣ нафарое ки замин хоҳиш карден, ина марамат тамошо кунен. баъд нависен ҳамин нарх дар арзанда ҳаст ё нест. срочна фурӯшӣ мега замини фурӯшӣ 4 сотиха адрес поёни корвон. барои хонаҳо битону рехтагӣ тайёракай дарвоза часпондагӣ гирдувана маҳкам кардагай фақат нафари дар корай ки бихарада далши хонара бардора зиндагӣ кунад. 310,000 сомонӣ 4 сотих замин битону рехтагай марамат успед ка бигирен 310 та. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. ана хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дуҳуҷрага 12 сотих замин масоҳат. анаи хона гарени бад арзонай. ай ҳама да арзонтарин хона ҳамин хона ай. 2 сотих 12 дуҳуҷра 12 сотих замин масоҳат. рахшон замини ноҳияи Данғарада қарор дорад. хоб бошбулоқ наздики масҷиди нав 2 хонаи барак, ҳоҷатхона, ҳамом, ҳавзи об дорад ва дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад. фақат нафарое ки ай Данғара хонахар ҳастен, мақсад хоҳиш кардем ки ай Данғара хона монем, ина марамат 100,000 сомонӣ. шумо дар 100,000 сомонӣ метавонед бихаренда хонара далши ремонт куненда зиндагиро сар бикунед. 100 тай бача. ассалому алайкум бародарҷони азиз. Мерседес CLS соли 2008 объёми 3.5 коробка автомат, бензини холӣ, мошини германский тоза, қонуну қоидаш қатӣ, 4 баллон нав, мотор коробка ходовой пони сатвоиза, ҳуҷҷат утилизация я умра дорад дӯстон азиз. хоб расходаш дар 100 километр 11 литр мехӯрад бача азиз. ина марамат мордои фасон тамошо кунен. просто мошинча зури бад ғалтид акада срочна сум дар корай арзони шумоги савдо шуд дӯстон азиз. қисмати дарунша пол нишонтон метам тамошо кунен. маъқул бошад номерош дар экрани шумо занг занен бигирен. ҳозир дар корвон ҳастем бародар азиз. пеши 7 ахтар даем дӯстон азиз. хоб тамошо кунен. ин мошин чанқа пробег доштака 222,000 километр пробег бача азиз. ина ин ҳамин мошин
اینا سالن کجا توزخ شو 222,000 کیلومتر پرابگ سیستم موزیکا زور قانون قویدش قطعی خب اینجا تماشا کنیم ماشینا فکر میکنم ماشینا قمشه باشه عزیز فقط خریداری کانکریت نی آدرس را پانی گفتم پیش هفت اختر پایانی کوروان سلسی 2008 سال گرمانسکی یگان عموما سراپینا خروشتگی وارید پسیدگی زدگی تماما نداره باشه عزیز فقط همین کانکریت خریدارات زنگ بزن اکاقتی مسئله که از همین کانال ما سعودو تیوی زنگ بزنین دخواد با یگان سو معامله سوستون میکنم برادر عزیز اینا مرسدس CLS 2008 سال فقط لایک قطعی پادش کم میکنیم دوستان میدونین لایک قطعی پادش کم اینا ماشین خری انیق باشین اگر اکادا زنگ بزنین بخرینش ماشین دوزی باگاژ نشون میدم بعد موتورش ببینین یک اینا زنگ میزنیم فقط خیدرو میکنم اکا موتور رو بکنین مشکل خیر اینا اکا بکنین این همی دوستان از این هم ماشین فقط خریداری کانکریت نی زنگ زنین 35 موتورش کروبکا اتوماتیکا توزا خب در همین تگ کامنتر نایستیم برادر زمین ماشین ارزنده با همین نرخ هسته که نیسته چند سوم اکا نرخش 120,000 سوم با مومیله داره ارزان میشوه علیش میشوه علیش میکنین یگون ماشین قطعی یگون خونه قطعی نداره برایند فقط سومی زنده بچه عزیز اینم برای من سوم در کره باقی در امان خدا زنده و سربلند باشین یا لایک قطعی پدیش کنیم انا اکم میگذاریم با چهارمین کوارتیر دوستان عزیز کوارتیر ارزان خویش کردین اینا تماشا کنین اکا دو حجره کوارتیر در 4 اتاژ مساحت 59 متر کوادراتی شهرک شراره شهر حصار دو خانگی تیار در آشیانه 4 59 کوادرات متر به ریموند اجازتی ریموند هستی آب سویت هستی کانالیزاسیا هستی در نزدیکی بینو اپتیکا بالنسا کالج مکتب استادیون صدیق مغازه بزرچه همش هستی دوستان عزیز از پلی‌تکنیکوم میگه 5 کیلومتر پایان خریداری کانکریت زنگزه 228,000 سومانی شما در 228,000 سومانی میتونین بخرین فقط لایک مونین کامنتر دانایسین که شما چندم لایک هم موندین دوستان عزیز میگذاریم با پنجمین کوارتیر فروشی کوارتیر فروشی هسته که دو حجره کوارتیر در 9 آشیانه 46 متر کوادراتی برای شیکاتور خون برآوردگی نگاه کنین در 9 اتاژ بازارچه گلستان شهر وحدت در قرار دارد رقماش هم میمانیم در اکران شما دامی تیار اجازتی ریموند هست در نزدیکی دام مکتب صدیق بالنیسا مشکل بچه عزیز مکتب صدیق بالنیسا کالج طبی مسجد آب برق دائمی باز کم ترک ارزان کرده می شود نرخم نرخی ساز بد نیستی انا همین دومده قرار داره 199,000 سومانی با سودای ساز کرده می شود خونه هاتون نرایی کنین اگر در یوتیوب و تیک توک اینستاگرام رکلام میکنیم و رفته خدمانم نوار کم میتونیم ششمین اوپل فروشی دوستان عزیز اوپل استراتژی هسته که سال برویرش 1999 سال ناحیه جلال الدین بلخی رومی کلخوزوبود در قرار دارد گاز بنزین کروبکچه مکانیکا حالتی بهترین ماشین حالتی خوبی تکنیکی در قرار دارد بالونو 80% 10 ماه حجت داره اوتیلیزاسیا داره خب ماشین در ناحیه
ҷалолиддини балхӣ калхозовод бачаҳои қумсангир вахш гӯш кунед. қумсангир вахш ҷиликул барои шумо мега ин як ҷои кори тайёрай. Просто мегиренда такси мебуроенда зиндагиро сар мегирен. ҳар рӯз 150 200 300 400 сум кор мекунед. ин амарамад 39000 сомонӣ. гази бензинай механикаҳай. 99 солай бачаҳо, 96 97 нестай. 99 сол такси 45 балонако ҳам беҳтарин балоно. хулоси гап кадомитон мехарем фикр мекунам ки дар ин нарх мошино камтараканд. дӯстон азиз 39000 ҷои кори таппатайёр. аз уми канали мо занг занед. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. ин квартираро бинен чӣ хел зурае. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар чорум этаж қарор дорад. 43 метри квадратӣ сентри Ленский районда қарор дорад. дар ноҳияи Рудакӣ. сироч наки не ки дарҳол бояд чӣ савдо карда шавад. чорум этаж якҳуҷрагаи 43 квадратный метр. анаира метонен дуҳуҷрага ҳам кунен. дӯстон азиз медонен 43 квадрат метр ҳам хеле ҳастае масоат. хоб нархшам нархи бад нестай. дар ин ремонтҳои замонавӣ дар ин замонаи ҳозир ки тамоми хоб аммо материалҳо гарани қиматан 320000 сомонӣ мега. 320 дар чорум этаж қарор дорад. маълумоти пурра занг бизанем бачаҳо азиз. занг занен аз уми канали ютуби Саудо ТВ номер 1. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ чорҳуҷрага масоати 6 сотих замин Сангпар шаҳри Кӯлоб. хона дар шаҳри Кӯлоби Сангпар деҳоти баҳористон қариби мактаб ва духтурхона. хоб чӣ хел мебинен хона коробка ба хишти пухта бардоштагӣ. ҳамин хонаи мебинен нигоҳ кунен ака гирдиш маҳкам ҳавли ҳамвор. хоб бо чӣ бигем ака документҳо ҳам ҳастай мега харидори серьёзӣ бошен. агар ина омада ай пеш бинен фикр мекунам ки маъқултон мешава. хона мақсад нархшам уқа нархи қимат ҳам нестай. чорҳуҷрагаи 6 сотихаи 170000 сомонӣ. шумо дар 170000 сомонӣ ҳамин хонаро чикор мекунен харидорӣ карда метонен. шаҳри Кӯлоб Сангпарда қарор дорад. занг занехтон. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ. анабоз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ховалинг мазори Ҳазрати Султон ҷамоати Саростёб деҳаи Айлодара. 4 хона 5 сотих замин. хоб нархша мақсад 250000 сомонӣ мега. ноҳияи Ховалинг мазори Ҳазрати Султон. хоб 3 хонаи 5x3 ва 1 хонаи 3x2 ва калидори калон. боз магазин дора. магазинаш 6x3.5. хоб ҳамин нарх савдо карда мешавад 250000 сомонӣ. маълумоти бештар шуд дӯстон худотон рақамҳои WhatsApp 987 91 98 00 да метонен занг бизанен. маълумоти пурраша бигирен. аз район мега 8 километр дуртар астай. хонара соли 2018 сохтагиян. мақсад баъдан соли 2021 тамом кардан. ин ҳамин хона хоб касоне ки серьёзни харидор ҳастен акада занг занен. магазин ҳам дорад. гирдувана забор гирифтагӣ. падвал ҳам дорад. падвалаш дар таги магазинай. хулас клади зурам када метоненша. даруну берун ремонтош люксай. фақат ҳавлиш беремонтай. наздикии бунгоҳи тиббӣ ҳастай. хона дар лаби роҳи калон. ай район боша 8 километр дурай мега. хоб касоне ки харидори серьёзни ҳастен занг бизанен масъя кунен. оё ҳамин хонаи Ховалинг ба 250000 сомонӣ арзанда ҳаст ё ин ки нестай. ҳамишам дар таги комментария нависонда мақсад монен ва хонаҳотонро рафта хидмот навор кунем. агар
иншоалло ба зудӣ без посредник ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат хонаҳотона дар фурӯш бигзорем. фақат чӣ кор мекунем? навора ба лайкҳо қадрдонӣ мекунем. ҳамин лайкҳо чӣ қадар зиёд шава, агар шумораи тамошобиниҳо зиёд мешава. албатта ки тамошобиниҳо ҳамашон хонахар ҳастанд. ба хотири хона харидан чӣ кор мекунанд? моро тамошо мекунанд. ягон хонаи ба хос дил ёфтанд, занг дада мехарандш. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигии чорҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин. хонаи фурӯшӣ дар Душанбе дар 9 километр дарвозада наздикай. хоб назди дарвозаи Душанбе ва тарафи чи ваҳдат, яъне Кӯлоба. 9 километр дарвозаи Душанбе. хонаи тайёр барои зиндагӣ кардан. як этажа хона бо подвалш, мақсад подвалам кардагӣ ҳастанд. фақат нафарое ки харидори конкретни ҳастанд меган занг мезананд, маслиҳат мекунем, боз ягон сум муомилаи созам карда мешавад. ҳозираша нархи хонара мега ки 430 000 сомонӣ мегем. шумо дар 430 000 сом ҳамин хонара метавонем бихарен. нигоҳ кунем подвала чӣ хел подвали кушоди калони хушроакай. маълумоти пурра занг занед 430 та мега дӯстон. 430 000 сомонӣ. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлиги дуҳуҷрага масоҳати 2 сотиқ замин Калелин дар Душанбе қарор дорад. ҳавли 2 сотиқа мега ки дар ҳавли 2 дар хона ранги сексия кардагӣ. маълумоти бештар дар ватсапшон 7009 ҳамин ҳозир занг бизанен. кадумитон харидорои серьёзнен аз уми канали ютуби Саудо ТВ салом расонен. хоб хулоси гап дӯстони азиз, хонаҳотона агар роӣ кунен, агар навор карда роӣ кунен, чен сурати холӣ видеонавори живои созае ки аму харидорам чӣ кор мекунад мебинада, хулас ба занг мезана. агар ки видео накунен, худмон рафта видеонавор кунем, агар хелда боз зурибат мешавад. ҳамаша қонуну қоидааш хат мефаҳмонем. чизе ки ёфтем, чизе роӣ кардан ҳамаша мондем. фақат дастгирӣ кунен, фақат роӣ кунен, мо реклама мекунем. номерои ма барои реклама кардан: мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунен, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку, хеле аренда квартира, аренда комната, ё нафарое ки хонаҳотона аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоалло. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен. зиндаву сарбаланд бошед.